ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. истиқлоли давлатӣ оғози комилан нав дар таърихи давлатдории тоҷикон, марҳилаи тоза дар ташаккули ҳуввияти миллӣ ва муқаддастарину бузургтарин ҷашн барои мардуми тоҷикистон маҳсуб мешавад. истиқлолу озодӣ мояи ифтихору сарфарозӣ буда, дар ин давра баҳри ободиву пешрафти бесобиқаи Тоҷикистон тадбирҳои бузургу мондагоре амалӣ шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши Қамариддин Ҳусейнзода. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат тамоми азму талош ташаббусҳои созанда ба хотири муҳайё сохтани шароити зиндагии шоиста барои мардум, таъмини истиқлоли энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ, раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари саноатӣ табдил додани Тоҷикистон равона шудаанд. имрӯз мардуми шарифи кишвар дарк карданд ки ҳамаи пешравиҳои Тоҷикистон пеш аз ҳама баракати истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ, яъне иттиҳоду сарҷамӣ ба даст омадаанд. дар фалсафа озодиро барои инсон неъмати бузургтарин ҳисоб мекунад ва хушбахтона ба ҷумҳурии Тоҷикистон муяссар гардид ки ба ин неъмати бузургтарини инсоният бирасад, яъне 9 сентябри соли 1991 мо давлати соҳиби ихтиёр, соҳиби истиқлол шавем ва ба ҳамаи олам дар бораи истиқлолияти давлатии худ эълон дорем. имрӯз таҷлили истиқлолияти давлатӣ ҳар сол 9 сентябр ба як иди табдил ёфтааст ки чун наврӯз аст, чун ҷашнҳои дигари миллии мо ва мо метавонем бигӯем ки дар даврони зиёда аз 30 сол дар ҳақиқат ҳам рӯзи истиқлолияти давлатӣ ба ҷашни бузургтарини миллии мо табдил ёфт. бо туфайли истиқлоли давлатӣ расму оин, фарҳанг, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар арзишҳои халқи тоҷик эҳё гардиданд. мо шаҳрвандонро зарур аст ки ин дастоварди пурарзишро чун гаҳвараки чашм ҳифз намоем. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил, кору пайкорҳои пайгиронаи созандагӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонда, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшед ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ба олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. пешҳои миллат пайваста таъкид месозанд ки шояд расидан ба истиқлолияти давлатӣ метавонад барои баъзе халқҳо бемушкилот бошад, вале ҳифзи истиқлолияти давлатӣ, таъмини истиқлолияти давлатӣ ва ба наслҳои оянда расондани он кори хеле ҳам сахту душвор аст. бинобар ин ҷавонони мо бояд кӯшиш кунанд ки кадом дастовардҳое ки мо дар замони истиқлолӣ ба онҳо ноил гаштем, онҳоро ҳифз кунанд, зиёд кунанд, афзун созанд, то ки насли имрӯза ба ояндаи худ боварӣ дошта бошад ки ҷавонони мо минбаъд ин истиқлолиятро боз ҳам таҳким мебахшанд ва барои озодӣ, барои ободии кишвари азиз ва барои истиқлолияту соҳибихтиёрии ҷумҳурии Тоҷикистон талошҳо мекунанд. истиқлолият барои мо нишони барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи саодату ҳуввият, идеалу ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистон мебошад. тамоми сокинони кишвари озоду ободи мо ифтихор доранд ки соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон ва суруди миллӣ мебошанд. идомаи ахбор. истифодаи техника ва технологияи муосир дар раванди кишту парвариши зироати гуногун ба фаровонҳосилӣ замина гузошта кори хоҷагидорону кишоварзонро осону сода менамояд. ин навбат дар доираи як семинари намоишӣ озмоишӣ дар ноҳияи рӯдакӣ атрофи тарзи дурусти истифода ва аҳамияти заминҳамворкунаки лазерӣ ки аз хориҷ ворид карда шудааст барои кишоварзону хоҷагидорон шарҳ дода шуд. гузориши ҳамкорони мо.
дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар хоса президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯзҳо ба ҷумҳурии техника ва технологияи муосир ҷиҳати коркарди замин ва ба кишт омода намудани он инчунин баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва масрафи обмонии заминҳо ворид карда мешавад ки дар самти дастгирии хоҷагидорону кишоварзон ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ мусоидати ҷиддӣ мекунад. Бо ин мақсад дар хоҷагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бобои шарифи ноҳияи рӯдакӣ семинари намоишии омӯзишӣ оид ба истифодаи технологияи нави лазерӣ ҷиҳати ҳамвор ва омода намудани замин ба кишт гузаронида шуд ки дар он намояндагони вазорати кишоварзӣ, корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг, стансияи давлатии озмоиши мошинҳои Тоҷикистон, кормандони инженер техникӣ, хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, суғд ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ширкат варзида тарзи дурусти истифодабарии заминҳамворкунаки лазериро ки бо ташаббуси вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда шудааст ба таври амалӣ омӯхта нозукиҳои истифодабарии онро аз худ намуданд. намояндаи истеҳсолкунанда аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба таври муфассал мушаххасоти заминҳамворкунаки лазериро ба ҳозирин фаҳмонда махсус таъкид намуд ки барои ҳамвор кардани замин зарур нест ки чанд нафар ба ин кор машғул шаванд. танҳо тавассути асбоби лазерӣ ба заминҳамворкунак роҳнамоӣ карда мешавад ки механизатор бо истифода аз он сатҳи заминро яксон ҳамвор карда барои кишти навбатӣ омода менамояд. яке аз омилҳои асосии баланд бардоштани ҳосилнокӣ пеш аз ҳама тахту ҳамвор намудани замин ба кишт мебошад. ба андешаи мутахассисон ҳосилнокӣ дар ҳолате баланд мегардад ки агар замин тибқи қоидаҳои агротехникӣ шудгор ва тахту ҳамвор карда шуда ҳолати мелиоративии заминҳои обӣ пурра таъмин карда шавад. техникае ки имрӯз мавриди санҷиш ва истифода қарор дода шудааст пурра ба талаботи соҳаи кишоварзӣ дар заминаи ҳамвор кардани замин ва ба кишт омода намудани он мувофиқат мекунад ва гредер тавассути роҳнамоикунандаи лазерии заминро ҳамвор менамояд ки ин барои кишти заминҳои обӣ аҳамияти зиёд дорад. аз тарафи дигар чунин техникаҳо имкон фароҳам меорад ки вақте заминҳои киштавандаи обӣ тахту ҳамвор карда мешавад ду-се ҳосил ба даст оварда шуда ҳангоми кишт тухмӣ, нуриҳои минералӣ ва обсарфа карда шуда заминаи хуби ҳосилнокиро таъмин менамояд. олимони соҳаи кишоварзӣ, кормандони инженертехникӣ ва хоҷагидорони вилоятҳо ба хулосае омаданд ки воридоти чунин навъи заминҳамворкунаки лазерӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар сатҳи баланд ва тибқи қоидаҳои агротехникӣ омода намудани заминҳои кишавандаи обӣ ва баланд бардоштани ҳосилнокии заминҳо амри ногузир буда истифодаи чунин техникаҳо барои хоҷагидорон манфиати зиёд дорад. корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг бо ин мақсад тасмим гирифтааст ки воридоти заминҳамворкунакҳои лазериро ба роҳ монда бо дастгирии бевоситаи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бо заводи тракторбарории ҷумҳурии Ӯзбекистон шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонад ва талаботи хоҷагиҳои деҳқониро бо техникаҳои муосир таъмин созад. зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ дар ҳудуди минтақаи назди сарҳадӣ Яхчипуни ноҳияи Шамсиддини Шоҳин далели қочоқи маводи мухаддир аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба Тоҷикистон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. гузориш дар ин хусус. зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди минтақаи назди сарҳадии Яхчипуни ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон далели қочоқи маводи мухаддир аз ҷумҳурии Афғонистон ба Тоҷикистон ошкор ва пешгирӣ гардид. дар натиҷа ду нафар аъзои гурӯҳи трансмиллии Нашаҷаллоб шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон Мирдодоев Абдураҳмон Мирзо Додоевич соли таваллудаш 1958 қаблан бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва Азимов Неъмат Яҳёевич соли таваллудаш 1975 зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Саравшани вилояти Суғд боздошт карда шуданд. дар рафти аз назаргузаронии ҷои ҳодиса зиёда аз 39 килограмм воситаи нашаовари нави ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. тибқи маслиҳати пешакӣ Мирдодоев Абдураҳмон ва шарики ҷиноятии ӯ Азимов Неъмат мақсад доштанд воситаи нашаовари аз қочоқбарони афғон дастрас намударо ба вилояти Суғд ва аз он ҷо ба кишварҳои ҳамсоя интиқол диҳанд. оиди ҳамин маводи муқаддир ки дастгир шудем бо ҳамин мор 40 килограмм Маҳмуд Мистер номшахс бо кадом шиносоии афғонии худаш ба сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон ворид кард. гуфт ки ҳамон столби ки 291 омода меистед
بعد من شما جای اساسی مواد مخدر می پرتاب شما بود. وقتی که ما آمدیم نعمت شخص همراه من برآمد، دو قابچه و سلفنی قابچه گرفته فرآمد. در همین وقت کارگران حفظ حقوق ما را دستگیر نمودند. عبدالرحمن با من زنگ زد بعد افطار گفت سحر بیا خونه گفتم رو. من سحر ساعت 7 رفتم. گفت یک جا کار داریم میریم مردم. من تو $3000 میدیم. یک دو خوب مواد مخدره همونه قرقیزستانی جیران مایکرگی گرون تقسیم میدی. طبق خلاصه شعبه اکسپرتیزای سودی агентии назорати маводи нашаварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон маводи дарёфтшуда воситаи нашадори нави ҳашиш буда вазни умумияш 39 килограмму 840 граммро ташкил медиҳад. нисбат ба мирдодоев абдурахмон мирзододоевич ва азимов немат яҳёевич аз тарафи раёсати тафтишоти кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастрасии моддаи 200 қисми 4 банди д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома доранд. дар асри 21 пешрафт ва боигарии давлатҳоро аз рӯи қобилияти зеҳнӣ, сатҳи маърифату огоҳӣ, дастрасии аҳолӣ ба техникаву технологияҳои муосир ва истифодаи самараноки онҳо баҳо медиҳанд. вале дар айни замон истифодаи техникаву технологияи муосир аз ҷониби шаҳрвандон ба маврид ва бо манфиату риояи талабот бояд сурат бигирад. истифодаи бенизому бемавриди телефонҳои мобилӣ махсусан аз ҷониби наврасону ҷавонон ба сустшавии фаъолияти ҷисмонӣ, пастшавии қобилияти фикронӣ, қабули нодурусти иттилоъ, бемор шудани узвҳои шунавоӣ ва ҳатто ба безурётӣ оварда мерасонад. зафар қаюмзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. солимии наврасону ҷавонон ва дар роҳияи худшиносиву ва тандурустии тарбия ёфтани онҳо масъалаи муҳиму афзалиятнок дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. ҳар қадаре ки наврасону ҷавонон солим бошанд, дар роҳияи хештаншиносӣ тарбия ёбанд ва дар ин замина ба арзишҳои милливу давлатӣ ва фарҳангӣ эҳтиром гузоранд, ҳамон қадар давлату миллат нерӯманду тавоно мегардад. дар асри 21 технологияи муосир унсури муҳими пешбарандаи ҳаёти ҳаррӯзаи инсонҳо гашта. ҳамакнун зиндагии одамонро бидуни технологияи муосир, махсусан телефони мобилӣ наметавон тасаввур кард. телефонҳои мобилӣ зиндагии инсонҳоро осон, муоширати одамонро қулай, шароити муфидро барои дастрасӣ ба маълумот ва хабарҳои нав аз интернет фароҳам овардааст. вале истифодаи нодуруст, бемавриду бенизоми телефони мобилӣ, хусусан аз ҷониби наврасону ҷавонон, мушкилоти ҷиддиву ҷуброннопазирро дар пай дорад. аз ҳар воситае ки ҳаст истифодаи судманд кунем, истифодаи мусбат кунем. яъне агар мо аз интернет барои таълим, барои тарбия, барои пайдо намудани иттилооти навин, барои дастрасӣ ба маълумоти навтарин, барои алоқа бо масалан наздикону пайвандон истифода барем, ё ин ки барои баъзе аз манфиатҳои иқтисодию умуман тиҷорат, ин беҳтарин намуди истифода аст. вале вақте ки як фарди бекор аст ва танҳо беҳадаф дар дохили фазои иттилоотӣ мегардад, албатта метавонад дар ҳангоми бекорӣ ба ҳар гуна хабарҳои беасос дастёбӣ ёбад ва дигар аз ҳисси кунҷковӣ онро пайгирӣ кунад ва ин чиз метавонад ба он таъсир расонад. истифода аз телефони мобилӣ фарҳангу талаботи хос, қоидаву меъёри муайян дорад ва риояи онҳо ба манфиати ҳамагон аст. бидуни зарурат ва соатҳои зиёд набояд аз телефони мобилӣ истифода кард. шабона телефони мобилиро дар масофаи 4-5 метр аз назди худ бояд дур гузошт. беҳтар аст дар хона ва ё ҷои кор аз телефони оддии симдор истифода бурд. ҳангоми гуфтугӯ бо 3 ангушт ва аз қисми поёнии телефони мобилӣ бояд дошт. зеро агар телефони мобилиро бо ҳамаи ангуштон дорем, тавоноии телефони мобилӣ 70% меафзояд ва шуоафкании он низ зиёд мешавад. истифодаи бенизоми телефони мобилӣ нисбат ба калонсолон ба организми кӯдакон зарару оқибатҳои ногувор дошта, таъсири бади телефони мобилӣ ба организми кӯдакон бо гузашти вақт аён мегардад. истифодаи нодуруст ва беназорати телефони мобиливу сомонаҳои иҷтимоӣ аз ҷониби кӯдакону наврасон паёмадҳои ҷиддии маънавию равониро дар пай дорад.
олимон собит намуданд ки хасташавии умумӣ, парешонхотирӣ асабонӣ, вайроншавии хоб, заиф гардидани масуният, пайдоиши бемориҳои гуногуни мағзи устуғон ва ғадудҳои эндокринӣ нишонаҳои шуохӯрӣ аз ҳад зиёд буда, баъд аз 3 соли истифодабарии телефонҳои мобилӣ хавфи пайдошавии омози мағзи сар 3 баробар зиёд мегардад. таъсири телефони мобилӣ ба чашм низ мушоҳида мешавад ки зиёд истифода бурдани телефони мобилӣ ва сомонаҳои интернетӣ ба хирашавии чашм ва пастшавии тезии биноӣ оварда мерасонад. телефонҳои мобилӣ ба системаи дил ва рагҳои хунгард низ зарар мерасонад. аз сӯи дигар, маҳз аз истифодаи бемавриди телефони мобилӣ садҳо оилаи ҷавон пароканда шуданд. хавфу хатар ва таъсири манфии ҳамин гуна телефонҳои мобилӣ балои наврасон хеле зиёд мебошад. пеш аз ҳама ҷавононро мубталои фарҳанги бегона мекунад. тавассути ҳамин телефонҳои ҳамроҳ ки дар шабакаи интернет пайваст ҳастанд, фарҳанги бегона аз ахлоқ сар карда, аз муошират сар карда то муносибат ва то тарзи пешбурди зиндагӣ ба онҳо илқо мешавад, интиқол дода мешавад ва аз ҳама муҳим дар шабакаҳои мазкур тавассути шабакаи интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ ки дар телефонҳои ҳамроҳи мо ҳаст, манипулятсия, яъне ки назарфиребӣ анҷом дода мешавад ва ниҳоятан мо мушоҳида мекунем ки наврасон ва ҷавонон ки ояндаи миллат мебошанд, ояндаи ҷомеа мебошанд, барои кишвар ва барои падару модар бошад, ояндаи дурахшони худи оилаи онҳо мебошанд, ба роҳи нодуруст сафарбар мешаванд. با وجود آن که ضرر استفاده تلفن‌های موبیلی و استفاده به مورد اینترنت و سامانه‌های اجتماعی بارها تاکید و تنقید شده است، تا حال اکثر زن و شوهر خصوصا از عائله‌های جوان این مشکلات را نادیده می‌گیرند. باعث نگرانی و تأسف است که بعضی نورسان و جوانان از تلفن موبیلی و شبکه اینترنت نه برای گرفتن معلومات مکمل کننده دانش و ملکه، بلکه برای دریافت معلومات به اخلاق جامعه ضررناک استفاده می‌برند. در بعضی موردها پدر و مادران و فرزندان خود برای مشغول شدن تلفن موبیلی می‌دهند و استفاده تلفن موبیلی را از جانب فرزندان نظارت نمی‌کنند که سبب به سامانه‌های ممنوع، مخصوصا سامانه‌های خصوصیت اکستریمیستی و تروریستی داشته وارد می‌شوند و در نتیجه بعضی جوانان دست به افراط و عمل‌های نامطلوب می‌زنند. تلفن موبیلی را درست و مقصدناک استفاده برید. سلامتی خود را از ضرر آن حفظ نمایید. فرزندان را در استفاده تلفن موبیلی و شبکه اینترنت نظارت کنید و در روحیه ملی علم آموزی و انسانی تربیت یافتن آنها مسئولیت و وظیفه مقدس خود را اجرا نمایید. زیرا دولت و جامعه پیشرفته را نسل سالم، وطن دوست و دانشمند و خودشناس و خودآگاه بنیاد می‌نماید. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. таъсияту хонобод бошед.